дар даврони истиқлолияти давлатӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон шароити мусоиди рушди тиҷорат ва сармоягузорӣ муҳайё гардида, ҷиҳати содагардонии равандҳои иқтисодӣ тадбирҳои созанда ва мунтазам роҳандозӣ шуда истодааст, ки қонунгузории мамлакат барои сармоягузорони хориҷӣ ва ватанӣ ҳуқуқҳои баробар пешниҳод намудааст. дар даврони истиқлолияти давлатӣ таҳти сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муносибатҳои муосири шарикӣ бо бахши хусусӣ дар мамлакат роҳандозӣ гардида, дар ин раванд қонунгузории шарикии давлат ва бахши хусусӣ пурра ба талаботи байналмилалӣ мутобиқ гардонида шуд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 барои таъмини рушди устувори иқтисоди миллӣ тавассути ҷалби сармояи хориҷӣ эътибори махсус зоҳир намуда, онро яке аз ҳадафҳои асосии сиёсати иқтисодӣ эътироф намудааст. дар даврони соҳибистиқлолӣ дар ҷумҳурӣ дар тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии кишвар аз ҳисоби бюҷети давлатӣ ва сармояи хориҷӣ беш аз 1400 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумии 36 миллиард сомонӣ амалӣ карда шуд. лоиҳаҳои сармоягузории давлатии амалкунанда маҷмӯан аз 18 манбаъ татбиқ карда мешаванд. бо мақсади ба рушди инноватсионӣ гузаштан, ҳам бо мақсади ба модели инвестисионӣ рушд гузаштан, аз он тақозо мекунад, ки бояд ҳиссаи сармоягузориҳо, аз он ҷумла сармоягузориҳои барномавии давлатӣ ба соҳаи иқтисодиёт зиёд гардад. дар ҳамин замина солҳои охир лоиҳаҳои зиёд ё барномаҳои инвестисионии давлатии зиёд дар соҳаи алоҳидаи хоҷаи халқ татбиқ карда мешаванд, ки онҳо бештар аҳамияти стратегӣ доранд. барои мисол лоиҳаҳое ки дар соҳаи энергетика, дар соҳаи нақлиёти роҳ, дар соҳаи рушди соҳаи инфрасохторӣ татбиқ карда мешаванд, имконият доданд, ки имрӯз инфрасохтори иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон яке аз инфрасохторҳои пешрафта ҳисобида мешавад. масалан аз рӯи индексҳои муайян, аз он ҷумла аз рӯи индекси сифати роҳ, сифати таъмини барқ, истеҳсоли нерӯи сабз ва дигар нишондиҳандаҳое ки дар шароити муосир тавсифдиҳандаи рушди муносибатҳои иқтисодӣ ҳастанд, мо аллакай ба як қатор дастовардҳои назаррас ноил гардидем. бо рушд намудани самти соҳибкорӣ ва фароҳам овардани фазои мусоиди соҳибкорӣ ва ҷалби ҳарчи бештари сармоя дар кишвар вазъи иҷтимоиву иқтисодӣ беҳ гардида, иқтисодиёти мамлакат марҳила ба марҳила устувор мегардад. ба ин самту соҳаи муҳим дар замони соҳибистиқлолии ватан таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, аз ҷониби давлату ҳукумат ҳамеша дастгирӣ карда мешавад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон рушди соҳибкорӣ ва беҳтар намудани фаъолияти сармоягузориро яке аз самтҳои сиёсати худ қарор дода, бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ин татбиқ амалӣ гардида истодааст. дар ин замина бо мақсади беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ ва пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ, шумораи ҳуҷҷатҳои иҷозатдиҳӣ дар ҷумҳурӣ сол ба сол коҳиш ёфта истодааст. аз ҷумла тибқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ шумораи ҳуҷҷатҳои иҷозатдиҳӣ аз 650 адад то ба 59 адад коҳиш дода шуд ва тибқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷозатномадиҳӣ ба баъзе намудҳои фаъолият шумораи иҷозатномаҳое ки барои пешбурди фаъолият дода мешуд аз 114 то ба 72 номгӯи фаъолият оварда расонида шуд. айни замон дар мамлакат қариби 30 лоиҳаи сармоягузорӣ амалӣ карда мешаванд, ки онҳо бо ҷалби сармояи дохилӣ ва хориҷӣ барои таъсис додани инфрасохтор ва пешниҳод намудани хизматрасониҳо кор карда истоданд. ғайр аз ин дар ҷумҳурии тоҷикистон 88 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ амалӣ мегарданд, ки бо ҷалби 50 миллиард сомонӣ сармоягузорӣ, ҳам сармояи давлатӣ, ҳам қарзи хориҷӣ, инчунин грантҳои хориҷӣ дар мамлакат иҷро гардида истодаанд.
ҳамин аст ки ҳукумати мамлакат соҳибкоронро пайваста дастгирӣ намуда дар шаклҳои гуногун барои соҳибкорон имтиёзҳо муқаррар менамояд. марҳила ба марҳила беҳтар гардидани сатҳи истеҳсолоти дохилӣ ва кору хизматрасониҳо бо саҳми соҳибкорони ватанӣ ба рушди ҳаҷми маҳсулоти ватанӣ, пардохти андозӣ ва дар маҷмӯъ ба рушди иқтисоди миллӣ замина гузошт. албатта тоҷикистон дорои захираҳои бузург ва захираҳои нодир ҳаст. аз он ҷумла мо метавонем дар ин самт захираҳои гидроэнергетикии кишвар, конҳои хари замин, конҳои канданиҳои фоиданоки кишвар, маҳсулоти аз нигоҳи экологии тозаи кишоварзӣ ва пеш аз ҳама нерӯи инсонии баландсифатро тавсиф кунем, ки инҳо метавонанд ба сифати бартариятҳои рақобатии иқтисодии кишвар шинохта шаванд ва дар ҳамин замина бунёди корхонаҳо ин саноати солҳои охир дар минтақаҳои гуногуни кишвар ва махсусан дар шаҳри Душанбе нишон доданд, ки имрӯз аз нигоҳи иқтисодӣ, аз нигоҳи талаботи бозор, низоми саноати кишвар, низоми саноати миллӣ иқтидор дорад, ки маҳсулотҳои рақобатнок ва ба талаботи бозор ҷавобгӯро истеҳсол кунад. ва чӣ гунае ки дар паёми худ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомраҳмон 28 декабри соли 2023 таъкид карданд. аз ҷумлаи 6 масъалае ки гузошта шуд, яке аз онҳо ин баландбардории рақобатнокии маҳсулоти ватанӣ ба ҳисоб меравад. ва имрӯз ҳам коркарди саноати маъдан, истихроҷ ва коркарди саноати маъдан, саноати сабук, саноати хӯрокворӣ ва махсусан коркарди бо сифати маҳсулоти кишоварзӣ имконият медиҳад, ки Тоҷикистон ба истеҳсолкунанда ва содироткунандаи маҳсулотҳои экологӣ шинохта шавад ва ҳамин гуна як брендҳои миллӣ ва минтақавӣ дар сатҳи кишвар ташаккул ёбанд. дар баробари ин солҳои охир маҳсулотҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсол карда мешаванд ва ҳамин гуна дар намоишгоҳҳои байналмилалӣ ширкат мекунанд, аз ҷониби коршиносон ва аз ҷониби ширкатҳои тиҷоратии бузург мусбиқ қабул карда мешаванд, зеро имрӯз маҳсулотҳое ҳастанд ки на танҳо аз нигоҳи экологӣ тоза ҳастанд, балки бо истифода аз нерӯи сабз истеҳсол карда мешаванд, ки яке аз беҳтарин нишонаҳои истеҳсолоти маҳсулоти саноатӣ дар ҷаҳони муосир ба ҳисоб меравад. танҳо дар соли 2023 соҳибкорони мамлакат 715 корхонаи нави истеҳсолӣ бо 5000 ҷойи нави корӣ сохта ба истифода супориданд. бахши хусусӣ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда дар пешрафти иқтисодиёт, баландбардоштани сатҳи некуаҳолии мардум ва ғанигардонидани имкониятҳои бюҷети давлат метавонад саҳми назаррас гузорад. аз ҷониби соҳибкорони дохилӣ лоиҳаҳои сармоягузорӣ таҳия гардиданд, ки онҳо барои тавлид кардани дар аввал тавлид кардани маҳсулоти воридоти васкунанда дар бозори ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда шуданд ва қадами дуюм аллакай соҳибкорони маҳаллӣ тавонистанд бо ҷалби сармояи мустақими хориҷӣ барои ба содирот равон кардани маҳсулот дастовардҳои нав пайдо кунанд. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи созишномаи сармоягузорӣ шароити хеле хуб барои ҷалб кардани сармоягузорӣ ё фаъолияти сармоягузорӣ дар мамлакат пешниҳод карда мешавад. чун дар доираи қонуни мазкур сармоягузор метавонад бо истифода намудан аз имтиёзҳои иловагӣ ки дар қонунгузории Тоҷикистон ҳаст кору фаъолияти худро баромонад. фарз кардем озодӣ аз ин ё он намуди андоз, пешниҳод намудани иҷозатномаҳои иловагӣ ва дастгирӣ намудани фаъолияти ӯ ҳам дар бозори дохил ва хориҷи кишвар аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда мешавад. ва ин имтиёзҳо барои ҳам сармоягузорони дохилӣ, ҳам сармоягузорони хориҷӣ хеле хуб қабул гардидааст ва мо ҳам ҳозир дорем пешниҳодҳо оиди ба имзорасонии созишномаҳои сармоягузорӣ инчунин дар амал қариби 30 созишнома дар мамлакат иҷро карда мешавад ва маблағҳо самтҳо низ хеле васеъ ҳастанд, ҳам дар истеҳсоли маҳсулот, ҳам дар пешниҳоди хизматрасонӣ ва инчунин ҳам соҳибкорони дохилӣ, инчунин сармоягузорони хориҷӣ
дар якҷоягӣ ин лоиҳаро амалӣ менамояд. дар мамлакат шароити зарурӣ ва фазои мусоиди барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ фароҳам оварда шуда, барои дастгирӣ ва рушди бахшҳои воқеии иқтисодиёт, содагардонии қоидаҳо вобаста ба фаъолияти соҳибкорӣ ҳамеша тадбирҳои иловагӣ андешида мешавад. фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ яке аз мақсадҳои асосии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. бо мақсади баланд бардоштани малакаи касбии субъектҳои соҳибкорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди худ муассисаи давлати ташаккул ва рушди соҳибкории Тоҷикистонро таъсис дод, ки дар ин замина шуъба ва бахшҳои муассисаи мазкур дар шаҳри ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла шаҳри Душанбе, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилояти Суғд, вилояти Хатлон, минтақаи Рашт таъсис доданд, ки ҳама ин бо мақсади беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ ва соҳибкорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва малакаи касбии субъектҳои соҳибкорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ноил гардидан ба ҳадафҳои стратегия, яъне ки бо саноатикунонӣ бо суръати кишвар равона гардида аст, ин беҳтар кардани шароити субъектҳои соҳибкорӣ истеҳсолӣ мебошад, ки таъсис додани ҷойҳои кории холии нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне пардохт намудани андозҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамаи ҳамин субъектҳои соҳибкорӣ ба истеҳсолӣ равона гардидаанд, инҳо вобастагӣ калон доранд. бо мақсади боз ҳам рушд додани соҳибкорӣ ва ҳавасмандсозии соҳибкорон пеш аз ҳама ба имтиёзҳои андозиву гумрукӣ вобастагӣ дорад. бо ташаббуси ҳукумати мамлакат солҳои охир ҷиҳати ҳимояву дастгирии фаъолияти соҳибкорӣ ва ҷалби сармоя ба соҳаҳои дар иқтисодиёт фаъол тадбирҳо андешида мешавад. марҳила ба марҳила беҳтар гардидани сатҳи истеҳсолоти дохилӣ ва кору хизматрасониҳо бо саҳми соҳибкорони ватанӣ ба афзодани ҳаҷми маҳсулоти худӣ, пардохтҳои андозӣ ва дар маҷмӯъ ба рушди иқтисоди миллӣ замина гузошт. ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат ба хотири фароҳам овардани зиндагии хубу шоиста дар заминаи рушду тавсеяи фаъолияти соҳибкорӣ мусоидат хоҳад кард. бо мақсади беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ ва пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ, шумораи ҳуҷҷатҳои иҷозатдиҳӣ дар ҷумҳурӣ сол ба сол коҳиш ёфта истодааст. аз ҷумла тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ шумораи ҳуҷҷатҳои иҷозатдиҳӣ аз 650 адад то ба 59 адад коҳиш дода шуд ва тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷозатномадиҳӣ ба баъзе намудҳои фаъолият шумораи иҷозатномаҳое ки барои пешбурди фаъолият дода мешуд аз 114 то ба 72 номгӯи фаъолият оварда расонида шуд. маҳз ҳамин ислоҳотҳо буд, ки аз ҷониби Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади беҳтар намудани рушди фаъолияти соҳибкорӣ ва дар доираи як қонун муқаррар намудани танзими низоми иҷозатдиҳӣ ислоҳот гузаронида шуд ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ аз 22 июни соли 2023 таҳти рақами 1968 қабул ва татбиқи он аз 1 сентябри соли 2023 амалӣ гардид. бояд қайд намуд, ки меъёрҳое ки дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ муқаррар карда шудаанд, тамоми намудҳои фаъолиятҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ амалӣ карда мешаванд, ба танзим медарорад. тибқи феҳристи ягонаи давлатии иҷозатномаҳо, ҳуҷҷатҳои иҷозатдиҳӣ, санадҳои тасдиқ ва мувофиқатсозӣ, инчунин қабули огоҳномаҳо дар доираи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ, ҳамаи он фаъолиятҳо номгӯи ҳуҷҷатҳои хусусияти иҷозатдиҳӣ дошта муайян ва муқаррар карда шудаанд. ҳукумати Тоҷикистон барои рушди соҳаи маориф пайваста тадбирҳо меандешад ва маблағгузории соҳаро ҳамасола ба таври назаррас афзоиш медиҳад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон иброз доштанд, ки рушди сармояи инсонӣ омили калидии баландбардоштани сатҳу сифат ва самаранокии соҳаҳои иҷтимоӣ, махсусан маорифу тандурустӣ
илму инноватсия инчунин фаъолияти самараноки муассисаҳои илмӣ мебошад. дар навбати худ рушди илму маориф калиди пешрафти ҳамаи соҳаҳо ва омили муҳимтарини таъмин намудани ояндаи босуботи давлат ва фардои босаодати ҷомеа ба ҳисоб меравад. дастгирии таҳқиқоти илмӣ тавассути боло бурдани меъёри маблағгузории он, таъсиси марказҳои муосири илмӣ, озмоишгоҳҳо ва ба роҳ мондани ҳамкории муассисаҳои илмӣ бо истеҳсолот дар давраи минбаъда муҳим арзёбӣ мегардад. татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ дар соҳаи маориф. дар умум 9 лоиҳа, маблағи умумӣ 311,8 миллион доллар, маблағи аз худшуда 117,7 миллион ё 37%-ро ташкил медиҳад. дар баробари ҳамасола зиёд гардидани маблағгузорӣ аз буҷети давлатӣ ба соҳаи маориф ва илм, ҷалби лоиҳаҳои сармоягузорӣ баҳри расидан ба ҳадафҳои стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2030 ва стратегияи миллии рушди маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2030 мусоидат мекунад. яке аз ҳадафҳои дигари вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ин дар соли 2024 татбиқи 4 лоиҳаи нави сармоягузорӣ мебошад ки он ба вуҷуд овардани низоми таҳсилотӣ барои ҳама дар тӯли тамоми ҳаёт сифатнок ва дастрас, таъмини иқтисодиёти кишвар бо мутахассисони варзида, инфрасохтори мувофиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ ва технологияи муосиру инноватсионӣ мебошад. соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ самти афзалиятноки сиёсати давлатии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷиҳати таъмин намудани солимии аҳолӣ ва баландбардоштани сифати хизматрасониҳои тиббӣ ҳамаи чораҳои зарурӣ амалӣ шуда истоданд. маблағгузории соҳа мунтазам зиёд шуда, вазъи таъмини муассисаҳои тиббии кишвар бо таҷҳизоти ҳозиразамон ва нерӯи кадрӣ сол ба сол беҳтар мегардад. ҳоло дар соҳа татбиқи 15 стратегияу барномаи миллӣ бо маром идома дорад. татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ дар соҳаи тандурустӣ. дар умум 10 лоиҳа, маблағи умумӣ 332 миллион доллар, маблағи аз худшуда 181 миллион долларро ташкил медиҳад. дар доираи амалигардонии лоиҳаҳои инвеститсионӣ имконият фароҳам оварда истодааст ки заминаи инфрасохтори соҳа, ворид намудани таҷҳизоти муосири тиббию ташхисӣ ва баланд бардоштани иқтидори кадрии соҳаи тандурустӣ ва иҷтимоии аҳолии кишвар беҳтар гардидааст. бояд қайд намуд ки ҷиҳати амалӣ гардондани лоиҳаҳои мазкур дар вазорати тандурустӣ ва иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор механизмҳо, яъне воситаҳои асосии назорати самаранок амалӣ гардондани лоиҳаҳои мазкур ворид карда шуда истодааст. аз он ҷумла ҷиҳати боз ҳам беҳтар кардани ҷалби маблағҳои иловагӣ, яъне кӯмакҳои беруна, шӯрои ҳамоҳангсозии кӯмакҳои беруна таъсис дода шудааст. дар баробари ин ҳамасола ҷиҳати самаранок амалӣ намудани ҳуҷҷатҳои бунёдии рушди соҳа саммити тандурустӣ баргузор мегардад ки дар он натиҷаи амалигардонии лоиҳаҳои мазкур дар соли ҷорӣ ва нақшаҳои оянда барои солҳои минбаъда таҳризӣ мешаванд. рушди соҳибкорӣ аз самтҳои асосии сиёсати иқтисодӣ буда то имрӯз тадбирҳои ҳукумати мамлакат дар ин самт содагардонии расмиёти ба қайдгирӣ, танзими фаъолияти иҷозатдиҳӣ ва додани имтиёзҳои андозӣ натиҷаҳои мусбат ба бор овардааст. то соли 2025 дар мамлакат татбиқи беш аз 200 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ пешбинӣ гардида, танҳо ба бахши воқеӣ ва инфрасохтор зиёда аз 82 миллиард сомонӣ сармоягузорӣ карда мешавад. тадбирҳои мазкур метавонанд дар оянда ба бунёди корхонаҳои нави саноатӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ замина фароҳам оварад.